Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори авваланд дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед ва дар номерҳои болобуда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонед. Дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар шаҳри Бухтар, назди дарвозаи шаҳри Бухтар. Анами роҳе ки мебинем роҳи Душанбе аст дӯстони азиз. Аз ин бар 1 километр анамҷо роҳ уже дарвоза метавад пашти дӯстони азиз. 1 километр то пеши дарвоза. Ноҳияи Кишониён, деҳаи Қаҳрамон. Ана ҳамин бинои марказӣ фурӯхта мешавад дӯстони азиз. Бинои марказӣ савдо ва ошхонаи миллӣ. 300 квадрат аст дӯстони азиз. 6 сотиқ масоҳати замин. бино аз подвал ва 2 ошхона иборат аст. ҳозир аз пеш рафта ба навор мегирем, сари роҳ даст. ниёкне поли маҳкам, манзараи зебо аст. ан ҳам бино ошхона ва қаҳвахона мақсад миллӣ аст дӯстони азиз. аз сари роҳ анамиҷа забораш сар мешавад. ҳозир даромада аз пеш ба навор мекунем. нигоҳ кунед дӯстони азиз. бинои 2 ошхона плюс подвал дорад. гуфтем ана ҳамин роҳе ки роҳи парковщини аст дӯстони азиз. як роҳи парковка дорад. дарун главни дараш вуход анамиҷа. ҳозир аз ин бар меравем. 2 зали калон дорад дӯстони азиз. 4 то кабина, 3 то даромадгоҳ дорад. ба тарафи бино 1 ҳоҷат ва 2 то душ. ҷои парковка, кат, ана ин ҷои зона отдих дорад. лаби дарё кат аст дӯстони азиз. нигоҳ кунед чӣ хел зебо аст. лави раҳда гир ба гир акратка ай усам раҳ дорад, аз ин тарафам раҳ дорад, аз тарафи пуштам раҳ дорад. нигоҳ кунед дарё ростаки мезгарад. инҷо купрук, 2 то мостик, дарахтои калон. инҷо ҳам як кати дига монда мешавад. инҷо як ҷои калон кардагиам барои намедонам ягон ҷои летни бар бошад. ба навор намегирем. ремонташ дӯстони азиз рафта истодааст. айни ҳол ҳозир ба навор мегирем. яхе ҷоша нишон наметем. нафарон ки харидоранд албат омада мебинен уже ремонташ тайёр мешавад дӯстони азиз. инҷо ҷои алобхона, дедонхона дорад дӯстони азиз. хоб аз ин тараф роҳ ба тарафи кухни мешавад. аз тарафи дурунам роҳ дорад, аз тарафи берунам роҳ дорад ва тарафи парковочни место аст дӯстони азиз. инҷо мебинем як кат. ана инҷо кафел пафелаш баъзе чиза ремонт, танаи девол, фасад, деволҳо ҳама рӯзҳои наздик уже ремонташ рафта истодааст дӯстони азиз. ремонт таъмир мешавад. хоб медароем ба дарун. як зали майдаш ана ҳамин аст, зали калон аст. паталока ҳама ремонт мешавад дӯстони азиз. рангу бор мешавад. бисёр чизҳояш ремонт мешавад, иваз мешавад дӯстони азиз. нигоҳ кунед як зали калон. инҷо ҷои як кухни аст, падача кухни аз ин тараф, роҳи кухни аз он тараф аст дӯстони азиз. хоб мебинем кресла дивано ҳаст. зали калон медароем дӯстони азиз. як зали калонаш ана ҳамин аст. ҷои бар, инҷо ҳам кресла дивано ва кабинаҳо аз ин бар ҷойгир аст. инҷо ҷои камен аст. нигоҳ кунед паталока ҳама ремонт мешавад. уже усто омадагиан ремонта ҳамин рӯз ё пагоҳ фардо сар мекунам дӯстони азиз. хоб аз ин дарам тарафи берун роҳ дорад, аз ин тарафам тарафи берун роҳ дорад. ба дуюм ошхона ин тараф аст. ба навор намегирем, ҷазира аст, тоза мекунанд.
дуюм мошина аст дӯстони азиз, як холи калон аст, як перегородка надорад, калон. Метавонед дар дуюм мошина ягон ҷои гастивой, ягон площадкаи калон барои меҳмонҳо кунем дӯстони азиз. Хоб, аз кабинаҳо сар мекунем. Якум кабинаш кат дорад, потолокаш 4 то гуфтем кабина дорад. Ҳар чори кабинаҳо тиризаҳои худашонро доранд. Мраморни санги чиндагиам бениҳоят базеб аст. Сангош камтарак кор дорад. Корҳояш ремонташ мекунанд. Калонҳо, музикаҳо дорад. Ҳоло ҳама чӯб. Инҷо гуфтем раи берун аст. Ин бошад раи лесница. Баъд дуюм мошина баромада. Аммо айни ҳол наметавонем дӯстони азиз. 300 квадрат гуфтем, 150 квадрат якум мошина дӯстони азиз. 150 квадрат дуюм мошина. Беғаз аз подвал дуюм мошина 150 квадрат аст. Нигоҳ кунед дӯстони азиз. Перегородка вообще надорад, як холи калон аст. Як холи калон аст. Метавонед ам хеле отдельно ҷои кабина карда шавад ёки ҷои ягон гастивой зал карда шавад дар дуюм мошина. Мебароем ба тарафи берун. Анами деволорам ранг бор мешавад дӯстони азиз. Инҷо тарафи кухня аст. Кухняш аз анам инҷо ба навол мегирем. Инҷорам ремонт мешавад. Ҳамаш поини бисёри ҷо ремонт мешавад. Инҷо дар ба тарафи берунам роҳ дорад. Нигоҳ кунед дӯстони азиз. Якум дараш душивой, дуюм дараш ҳоҷатхона, сеюм дараш ҳоҷатхона, ҳоҷатхонаи заминӣ аст дӯстони азиз. Инҷа ҷои ду мошин парковочни места ҷой дорад. Берунам дар ҷои мошин ҳаст, дарвоза дорад. Ана архитектураша бинед дӯстони азиз. Чӣ хел санъати бардоштагӣ хушрӯ аст. Хоб дӯстони азиз, ана бо аз ҷои манзара сар мекунем. Нигоҳ кунед чӣ хел оби равони хушрӯ аст. лаби раҳда нафарон харидор мешаванд дӯстони азиз. метавонед тарабхона кунем, метавонед ҷои ошхона кунем. любой чи дар ин ҷо карда мешавад. нигоҳ кунед ҷои сояҳа ки хушрӯак аст дӯстони азиз, шамолак. як бор дигар дӯстони азиз такрор мекунем. бинои марказии савдо ва ошхонаи миллӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, назди дарвозаи Бохтар, 1 километр деҳаи Қаҳрамон, ноҳияи Кушониён. масоҳати замин 6 сотиқ, 300 квадрат гуфтем. бино аз подвал ва 2 ошона иборат аст дӯстони азиз. 2 зали калон, 4 то кабина. бино 3 даромадгоҳ дорад дӯстони азиз. 1 то душ, 3 то 2 то ҳоҷатхона. ҷои парковочни места дорад гуфтем дӯстони азиз. аз ин тараф нархи ин бино $210,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. нафароне ки бартер дорен предлагат кунен, номерош соҳибмулка мемонем, занг зане, ҳатман ба як муомилаи хуб мебароем дӯстони азиз. 919 56 56 25 208 56 56 25 $210,000 амрикоӣ боз муомила дорад дӯстони азиз. хоб, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. дар номерҳои болобуда муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. раҳмати калон барои диққат.